намемонанд ки мисол мо майбо зиндагимонро пеш бурда ба ҳоли худ шинем. ин хонавода ки дар он 4 маъюб низ ба сар мебаранд, аз хатари бесарпаноҳ мондан дар ташвишанд. мегӯянд ширкати сохтмонии Раҳмон 2016 дар ҷои манзилашон бинои баландошиёна сохтанист. бинобар ин даъво дорад ки онҳо манзилро холӣ кунанд. мисол ман писарам маъюби гурӯҳи якум 40 сол шид, духтарам гурӯҳи маъюби дараҷаи 2. худам мисол ин соҳибкор ба мо пешниҳоди хонаҳои баландошиёнаро дорад. мо дар он ҷо шароити зиндагӣ кардан надорем. маблағи моро тияд мо рафта ягон ҷо ҳавлӣ мисол барои ин валидо мисол харида зиндагонӣ кунем. масоҳати умумии манзил қариб 500 метри мураббаъ буда, аз он 200 метраш ҳамчун масоҳати ёрирасон ҳисоб шудааст. баҳс миёни ширкат ва ин хонавода таи 3 сол боз идома дорад. онҳо талаб доранд ки ширкат қабл аз тахриби манзил ба онҳо манзил харад ё дар ҳаҷми каме бештар аз 2 миллион сомонӣ пули хонаро диҳад, то дар ҷои дигаре манзил харанд. талабе ки ба он ширкат розӣ нашудааст ва баҳс то ба додгоҳ рафтааст. ширкати сохтмонӣ барои кӯчондан аз манзили истиқоматӣ ва додани ҷуброни иҷораи манзил ба додгоҳ шикоят бурда, додгоҳи Синои пойтахт ин даъворо қонеъ кардааст. бо судиёчиҳо омадан моро таҳдид кардан як бор ду бор. сеюм бор омадан мо дар ҳукумати шаҳр будем, дарвозаро балгарка бурида даромада кӯчи моро дар портер бор карда, намедонам ино куҷо мебурданд. мо омадан маро даҳани дарвоза намондан дуромаданӣ гирифта бор карда бурдан адел маҳкам кардан. додгоҳи олӣ дар пайи шикояти Латофат Зулфиқорова қарори додгоҳи Синоро бекор мекунад, вале бо ин вуҷуд баҳси ҷонибҳо ниҳоӣ нашудааст. дар ширкати сохтмонии Раҳмон 2016 касе ҳозир нашуд мавзӯъро шарҳ диҳанд. дар санадҳои расмие ки мо дарёфтем дар он ҷо гуфта шудааст ки намояндагони ширкат омодаанд ки ба соҳибмулкон 1200 сомонӣ ҳар моҳ иҷорапулӣ пешниҳод намоянд ва ғайр аз ин онҳо омодагии худро барои пешниҳоди манзили истиқоматӣ ба соҳибмулкон баъд аз ба анҷом расидани биноҳои сохтмонӣ баён доштанд. вале соҳибмулкон мегӯянд ки намояндагони ширкат онҳоро дар баландошиёна ҷо мекунанд ва онҳо имкон надоранд бо маъюбоне ки дар манзилашон зиндагӣ мекунанд, яъне бо фарзандони маъюбашон дар ошиёнаи 10 ё 11 ба сар баранд. Латофат Зулфиқорова сокини Душанбе ягона нафаре нест ки аз тақдири норӯшани сарпаноҳаш нигарон аст. ин ҳамин нигоҳ ки ахмақ када гашта ака ҳамин суд овардан, ин ҳамин мехлапат овардан, маҷбурӣ чапа кардани бидан. ҳамин айхичон одам овардан чапа кардани натонистан. нахоҳ як камбағал я аробакаша ты 50% надорӣ ки ма ака бихе 6 соти қае. баҳси тахриби манзили сокинони Душанбе солҳост идома дорад. дар чунин баҳсҳои гоҳе печида ҳам сокинон ва ҳам ширкатҳои сохтмонӣ худро ҳақ мешуморанд. як додраси додгоҳи олии Тоҷикистон соли 2022 пешниҳод карда буд ки барои ҳалли ин мушкил дар кишвар ниҳоди мустақили нархгузории манзил таъсис ёбад.